ассалому алайкум, шунавандагони муҳтарам. дарси имрӯзаи мо дар мавзӯи ҳаёт ва эҷодиёти шоири ширинкаломи мо Мирзо Турсунзода оғоз меёбад. Мирзо Турсунзода соли 1911 дар деҳаи Қаратоғ, мана ҳозира райони Ҳисор, аз оилаи мана шахси камбағал ба дунё омадааст. падари ӯ Саидмурод бо касби дуредгарӣ машғул буд ва бевосита ҳаракат мекард ки фарзанди ӯ хонда саводнок шавад. соли 1920 вақте ки инқилоб дар тамоми Осиёи марказӣ дар Бухоро ғалаба кард ва дар тамоми гӯшаву канори мана Осиёи миёна мактабҳо барои омӯзонда саводнок кардани мана фарзандони одамони камбағал кушода шуд. ва дар деҳаи Қаратоғ низ мактаби интернат ташкил шуд ва Мирзо Турсунзода аввалин хонандае буд ки ба он мактаб рафта ба хондан оғоз намуд. соли 1925 мактаби интернати ибтидоии худи деҳаи Қаратоғро хатм намуда ба шаҳри Душанбе омада дар техникуми муаллимтиёркунии шаҳри Душанбе дохил мешавад ва соли 1927 техникуми омӯзгории шаҳри Душанберо хатм намуда ва худи ҳамон сол соли 1927 барои хондан ба шаҳри Тошканд меравад ва дар шаҳри Тошканд рафта дар он ҷо дар институти муаллимтиёркунӣ дохил шуда соли 1931 институтро хатм менамояд ва худи ҳамон сол барои кор кардан ба шаҳри Душанбе бармегардад. ногуфта намонад ки агар кадоме ки мана достони агар Ҳасани Аробакашро хонда бошед ё ки агар кинофилми ӯро тамошо карда бошед, дар ҳамон Аробаи Ҳасан дар муддати 6 рӯз бо воситаи Аробаи Ҳасан ба шаҳри Тошканд Мирзо Турсунзода меравад барои хондан. соли 1932 дар Тоҷикистон мана дар шаҳри Душанбе худи Мирзо Турсунзода аввалин маҷмӯаи шеърҳои худро бо номи Байрақи зафар чоп менамояд. соли 1935 достони худро бо номи Мамлакати тиллоӣ менависад ки дар ин достон қаҳрамони асосии он Мамлакат Наҳангова буд. ин Мамлакат Наҳангова аввалин пионеркае буд ки соли 1934 дар съезди якуми нависандагони СССР ҳамроҳи Садриддин Айнӣ рафта дар ҳамин съезд иштирок карда буд ва он Мамлакат Наҳангова қаҳрамони асосии достони Мирзо Турсунзода бо худи мана нависанда раиси иттифоқи нависандагони СССР Максим Горький шинос шуда буд. ва ҳамин тавр мана Мирзо Турсунзода як зумра асарҳо боз эҷод кардааст. аз ҷумла мана соли 1937 достони худро бо номи Хазон ва баҳор менависад ки дар ин достон қаҳрамони асосии достон Раъно ва Собир мебошанд ки вақте ки соли 1920 худи инқилоб дар Бухоро ғалаба мекунад, Амиролимхон бо 133 та занҳои боникоҳ ва як қисми лашкари худ аз Бухоро гурехта ба воситаи Бойсун ба шаҳри Ҳисор меояд ва дар ҳамон шаҳри Ҳисор омада дар хонаи мири Ҳисор меҳмон мешавад ва ҳамон як шабе ки меҳмон мешавад, Раъно ном як духтари камбағалро худи ки вай танҳо як модари пир дошт, онро ба худи ҳамон подшоҳ мири Ҳисор ҳадия мекунад ва Раъно баъди ба никоҳ даровардани худи Амиролимхон худи ҳамон шаб заҳр хӯрда худашро мекушад ва Собир ки
عاشقی او بود، دوستداری او بود. او در کوه و صحراها مана ба вазифаи чӯпонӣ машғул буд. тайёқи чӯпониро партофта омада яроқ мегирад ва ба муқобили боқимондаҳои мана амурати бухоро, боқимондаҳои мана ҳамун амирону амалдорон мубориза мебарад ва қасоси раъноро аз онҳо меситонад. мана ногуфта намонад ки дар худи давраи ҷанги бузурги ватанӣ ҳам мана Мирзо Турсунзода як қатор мана достонҳо, шеърҳо ва либретаҳо эҷод кардааст. аз он ҷумла достони писари ватан ки мана қаҳрамони асосии ин достон Қодир ва Саодат мебошанд. Қодир ба ҷанг меравад, баъди аз ҷанг баргашта омада бо худи Саодат хонадор мешаваду мана ба гӯем ки аъзои колхоз мешавад ва онҳо барои ободии ватани худ мубориза мебаранд. мана бо як либерета бо номи арус аз Москав навиштааст Мирзо Турсунзода. вақте ки худи ҳамун Собир гӯем ки ба чӣ меравад, ба ҷанг меравад, вайш Қодир буди наш Собир. Собир вақте ки ба ҷанг меравад, дар ҳамун ҷанг бо як духтари рус Елена ки вай бо худи ҳамин ҳамшираи тиббӣ буд ва ба ярадорон ёрӣ мерасонд, бо ҳамин Елена шинос мешавад ва дар ҷанг ӯ ярадор мешавад. Елена ӯро тавбат мекунад. баъди ҷанг ба охир расидан онҳо ба ватан бармегарданд ва дар шаҳри Москва онҳо хонадор мешаванд ва Еленаро Собир гирифта ба Тоҷикистон ва ҳамун деҳае ки зиндагӣ мекард ба он ҷо меорад. падару модари ӯ, хештавори ӯ аввал аз Собир норозигӣ мекунанд ки ин рус духтар аст, мо мехостем ки туро ба духтари тоҷик хонадор кунем. лекин вақте ки Елена дар ҳамун қишлоқ зиндагӣ карда истода, тамоми ман ҳамин чӣ мекушояд, гӯем ки ҳамин ҷое ки тавобат мекунанд, ҳамун як бунки тавобатӣ мекушояд ва мардуми камбағалро, мана мӯйсафедону кампирону кӯдаконро, якеро модар, дигареро падар, севиминро фарзандашро вақте ки тавбат мекунад, оҳиста оҳиста ҳамаи ҳамун қишлоқиён ба ӯ меру муҳаббат мебанданд ва баъди як сол Елена мехоҳад ки ба ватани худ, ба худи Москва баргардад, лекин мардум ҳама ҷамъ шуда ӯро ба он ҷо рафта намемонанд ва аз он ҷумла падару модари Собир ҳам ба ӯ як меру муҳаббати бисёр хоса пайдо мекунанд. мо дар ин ва Елена дар ҳамун ҷо мемонад то охири умр дар Тоҷикистон. мо дар ин ба воситаи либретаи Мирзо Турсунзода мо дар ин ҷо дӯстии халқҳо, аз он ҷумла дӯстии ду халқ, халқи рус ва халқи тоҷикро ба воситаи образи Собир ва Елена бар аъло мушоҳида карда метавонем. ногуфта намонад ки Мирзо Турсунзода баъди навиштани асарҳои зиёд соли 1947 ҳамчун намояндаи мана ҳамин СССР аз Тоҷикистон ба мана ҳамин конгресси халқҳои Осиё ва Африқо ки дар шаҳри Деҳлии Ҳиндустон баргузор мегардад, дар ҳамон ҷо рафта иштирок мекунад. 2 моҳ дар худи Ҳиндустон мемонад ва як зумра, як қатор асарҳо эҷод мекунад. аз он ҷумла мана ҳамин достони Саёи Ҳинд, Ҷони Ширин, хоб дар он ҷо боз кӯлоҳи профессор Ахвелидиян, хоб мана Тоҷмаҳал, хоб ки Тарачандри ва чанди дигар шеърҳову достонҳоро эҷод менамояд. ва худи Мирзо Турсунзода ҳаёти соли 1947 рафта дар Ҳиндустон ҳаёти камбағалона, ҳаёти мана ҳамин бо зулму асорат пешрафтаи мардуми Ҳиндустонро мебинад ва ӯ аллакой мегуфт ки мана ҳамин мардуми мо, халқи мо нисбат ба ҳиндуҳо хело зиндагии хуб ва хело пештравӣ дар мо албатта дида мешуд. баъди баргаштанаш ӯ
достони ҷони ширинро менависад ва бевосита мегӯяд ки ман вақте ки мегӯяд дар худи мегӯяд консерти ҳамун Тарас Чандри, яке аз раққосаҳои машҳури ҳамун даврада, яке аз раққосаҳои машҳури Ҳиндустон буд. вақте ки мегӯяд ман ба консерти ӯ даромадаму рақси ӯро, ҳаракатҳои ӯро, нигоҳи ӯро, симои ӯро дидам, мегӯяд ман ғоибона ба худи Тарас Чандри ошиқ шудам. ва баъди он мегӯяд ман ба навиштани ҳамин достони ҷони ширин оғоз намудам ва баъди баргаштанам ӯро ба итмом расонда манам соли 1961 баъд аз чоп мебарояда ин достон. ҳалакин дар ин достон бо мисраҳои манами ҷони ширин, ин қадар ҷанга макун, ин қадар беҳуда дилтанга макун. рафта рафта дар сафар боз омадам, боз бар наздат ба парвоз омадам. ҳар куҷо ки хоб кардам хестам, ҳар куҷо ки буд ҷои зистам. ин дили ман манзили ёди ту буд, манзили ёди ҳуснободи ту буд. ва дар достон боз як чизи дигарро таъкид мекунад, мегӯяд ки ба завҷааш муроҷиат карда мегӯяд ёд дорӣ аз бузургон шоирон, файз буд дар хонаи мо меҳмон. аз ватан гап сар кунӣ дар мегирифт, дар ба мисли езуми тар мегирифт. ин Файзи Аҳмад, ин шоири Ҳиндустон буд. ӯ албатта солҳои 57-58 дар худи шаҳри Душанбе меҳмон шуда буд ва ӯ меҳмони Мирзо Турсунзода буд ва бевосита дар достони худ Мирзо Турсунзода мана ҳамун гуфтаҳову ҳаёти бо машаққати Файзи Аҳмадро низ тасвир намудааст. акун як чизи дигарро қайд кунем ки мана Мирзо Турсунзода ҳам шоири халқи Тоҷикистон, ҳам қаҳрамони миллати социалистӣ буд ва асарҳои ӯ ба 48 забони дунё ва 48 забонҳои дунё чоп шуданд. Мирзо Турсунзода на ин ки дар Тоҷикистон, на ин ки дар мамлакатҳои СНГ, балки берун аз он дар Ҳиндустону, дар Эрону, дар Арабистону, дар Франсияву, дар Англияу ва дигар мамлакатҳои Европа асарҳои ӯ ба ҳамин забонҳо чоп шудагиянд ва ӯ шӯҳрати ҷаҳонӣ дорад. ва имрӯз гарчанде ки Мирзо Турсунзода соли 1977 аз олам чашм мепӯшад, гарчанде ки ҷасади ӯ аз байни мо рафта бошад ҳам, лекин симои ӯ, гуфтаҳои ӯ, суханҳои ширини ӯ, албатта асарҳои пурмазмуни ӯ аз байни мо ҳеҷ вақт дур намешавад ва мо доимо асарҳои ӯро мутоила менамоем